ассалому алейкум тамошобинони азиз, субҳи шумо ба хайр бошад. ҳозир мехоҳам барои шумо лёни новинкаро нишон диҳам. Евростил гулӯш, ина марҳамат, сангои дизайни хамелеон задагиай. Аҷоиб хушрӯ нусхаш. Набинед. Ҳозир санги ҳам хеле дизайни хамелеон мода шудагиай. Видеои охир мабинед, фақат ҳам хеле сангоро нишон додистам. И як либосаш 210 сомонай. Марҳамат дар кор боша, нависе, доставка дорем ҳам ба Русия, ҳам дар дохили Тоҷикистон. Аҷоиб хушрӯ мебиёяд. Киртада платьёи инаи дарозда стилои турки кати медузан. Аҷоиб хушрӯ мебиёяд. Хулоса бинед новинка. Инчунин тамошобинони азиз, дар инҷа чанд та лёнои новинка, доингои новинка омадагиай. Инорам як маротиба дигар шумода нишон метиҳам. Ина марҳамат, ино лёнан, сангои хамелеони дизайн задагиай. Дидед? Дизайни майда. Аҷоиб хушрӯ. Ё чанда либосаш? 210 сомон як либосшай. Ана ина мудора ман нишон дода будам аллакай дина. Доинган, касе намедона ина 175ай, и 150 сомон либосаш. Ана ина му доингаш, сангиам хеле задагиай. 190 сомон. Иношам нишон дода будем. Ё 150 сомонашай, ана инаш боша бо қиматтаракшай. И 200 сомонай. Барои ки ҳам кабутай, ҳам сангша бо дигар хел задагиян. Наздика. Ана ина муд бо. И чанда? Новинка. 210 сомон. И бори нав будай. Бинед чиқа хушрӯ ярки. Ина сангои майда хамелеон. Ина касе дар кор боша, касе дар нависа. Ина и рангшам хушрӯ. Як либосаш 210 сомон. Касе опту мегира, бо арзонтарак мешава. Доставка дорем ҳамаи ҷо. Инаш 200 сомон. Ана бо 200 сомон надоштаян. Ина марҳамат. Ё доинга? Ё дубайски. Дубайски, новинкои дубайски. Гилои турки кати. Инаам гилои туркиян. Ина диде чиқа хушрӯ. Ҳамаш сангои дизайни наздик. Сангои дизайн бо қиматтаракай наздикош. Дуранг санг 200 сомон бо арзон меша оптумда. Бо чӣ новинка доред як бор нишон диҳем. Хулоса дӯстони азиз, ҳамиҷа кадомаш ки дар кор боша суратша гирифта дар WhatsApp-и мо нависед. Ма пурратар шумода мефаҳмонам. И қисми болора нишон дода будем дина. Ана ва ё 150 будан, ина ино 150-ян, кабуташ 200-ай.